салом алейкум ёру дӯстон муҳтарам ҳаводораи мошин. баъри шумо чӣ холи мошин? барои болои мошин тар намешад, ғаҷимам намешад. ако офтобанд за шишад мекунад. 180 сомонӣ нархаш. нархаш 180 сомонӣ. дер намоди аксия ҳа дар дукони қисми эҳтиётии некрӯз воқеъ шудааст дар минтақаи якум участка колхози Сомониён. мана бубинед дӯстои защитад мекард аз нурҳои офтоб, инчунин аз намии об. дер намонед мегум боз 180 сомон мегум. махсус барои опелои ашкаи каравану ашкаи хаҷбек ҳамин размеро аст. 180 сомон. дер намонед дӯсто. рақамҳои телефон барои заказ, рақамҳо барои тамос 92 730 14 14. дӯсто мана режи корӣ. боқӣ сарбаланду хонобод бошед.